ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Ана боз як квартираи фурӯшии дигар. Числа бачаҳо азиз, числа 11 августи соли 2025 сол. ирӯза хонаи мо дар Ваени Гарадок, маҳаллаи Навбаҳор 2 бачаҳо азиз. Нигоҳ кунед, каречкаи 58, каречкаи маршрути 6. Эҷа пур аз дом. Эна дом бачаҳо азиз. Хоб, хонаи мо дар ин блок қарор дорад. Блок беҳтарин, яъне ки сохтмони зур кардаган. Иҷа ду блокай, хонаи мо дар якум блок. Якум блок 10 этажа бача азиз. Хонаи мо дар 4 этаж. Ду хонагай, яъне ки аз дохил бо далчи навор мекунем. Хушо тамошо кунед. Рақамҳои соҳибхона рӯи экран, рақам барои қабули реклама рӯи экран. Яъне ки барои реклама шояд ягон хона боша, мо метавонем рафта навориш кунем. Мо рақамҳои соҳибхона рӯи экран метавонем оиди хона бо маълумоти пираша бигирем. Числа 11 август 2025, хона дар маҳаллаи Пахтакор, яъне ки Навбаҳор 2. Ваени Гарадок, маҳаллаи Навбаҳор 2. Каречкаи маршрути 658 бачаҳо. Беҳад ҷой ободай. Худам дар маъқул шид. Нархи зурай дӯстон азиз. Мерем навор мекунем аз дохили хона. Хоб, бачаҳо азиз, чӣ хеле ки дар поён қайд кардем, мо дар блоки якум дар 4 этаж. Доми мо 10 этажа буд, 4 этажа қарор дорем. Тариқи лифт омадем бачаҳо. Лифт кор мекунад 100%. Ина дӯстон азиз, ина падез. Ина ми ҳолат. Ина мардум. Ина ми ҳолат. Хоб, дохили хонара нишонтон метавонам. Хоҳиш ай ҳаматон бачаҳо. Нархи зурай, беҳтарин нарх. Просто сумки надорам, худам нахаридам. Гар ин маъқул шид. Иншоалло шумо да маъқул бошад бачаҳо. Бисмиллаҳир роҳманир роҳим. Иҷа калидор 5x2 ҳай калидор бачаҳо. 5x2 калидор. Хоб, нигоҳ кунед ака. Ина хона якуми мо. Хона якуми мо. нишон метавонем, хушо тамошо кунед. Ина хона якум. Хона 4x4. Абои фасон. Потолок ҳами ҳолат. Пардаҳо. Хона бо чизу чораш. Ногуфтанона пешакӣ мегем. Бо чизу чораш, телевизор. Ина. Шифонеро, хеле зобаст. Ҳоло сӯй мешавад ҳама. Якум хона. Иҷа чандум хона? Иҷа хонаи дуюм бачаҳо азиз. 45 квадрат обши. Обши 45 квадрат. Хушрӯ мефаҳмонам. Ду хонага. Ина хонаи дуюм. Ин хона 5x3 бачаҳо азиз. 5x3. Ина коридор, ина чиш, потолокш. Кондитсионер. Ях мега гуфтем мала. Ина бачаҳо азиз. Чизе ҳаст мегем. Ай хонаи якум ба хонаи дуюм тиреза мондагӣ бачаҳо. Тиреза мондагӣ. Ина ми ҳолат. Хоб, ина поёна мебинед. Асон што. Ина тамошо кунед. Ина ми ҳолат ина. Кондитсионер ях. Отоплениё кор мекунад. Яъне ки дома нав сохтиянд. ҳуҷҷатҳо шартномаи бачаҳо азиз. Ин хона 5x3. Мерем тарафи кухни нишонтон метиҳем. Иҷа кухни бачаҳо азиз. Бикунед. Кухниш. Кухни фасон хушро. Просто нархи зур кардиян. Хеле нархҳо фикр мекунем ки редка мешавад, баъд дар ҳамин канали Саудо ТВ мешавад. ира жарид мекунӣ, мезани кайф када. Хоб. Ина ми ҳолат. Одамое ки мисол оилашон систарак айку. Мисол нав бачаша зан додагӣ ай, як келин гуда қатӣ чотка зиндагӣ. Ина қисми душ. Бисёре мега ки баъзе хонаҳоро навор мекунӣ Саудо ТВ, ҳамин ҳоҷатхонаву банияш якҷоя набоша. Ина отдельни вариант баъри шумо. Қисмати ҳоҷатхона. Термикс. И термикс а? Ай барои паракор мекунад. Ина ҳоҷатхонаш. Ина ми ҳолат кафелчинаги фасон шо. Ина ми састани. Ҳамин хонара кай ремонт кардена па шумо? На, моҳи феврал. Хулас ягон 5-6 моҳ нашида ремонт карда. Моҳи феврал. Хитон перегородкаша хитон кардена?
дошам кардем хулас. хуб хона фурӯхта мешавад қисман бо чизи чорааш аз ҷумла термикс, холодильник, мошинаи ҷамашӯбӣ дорен? Палас, паласо места, пардо места бача азиз. Хай даро шакл ами хонае. Кухнишам места. Аммо тақал косатона мегирен тамом охиён. Курпа курпачара мегирен, тақал коса. Холодильник баё места. Ина бачако. хуб масъалаи нархи хона бачаҳо, масъалаи нархи хона 500,000 сомон ҷои шитшай арзон мешавад, алиш мешавад. хеле ҳастанд нафаре ки хона доранд, болои ягон сумбуте мега хонао мефурӯшам. хеле варианта дорен. варианти алиши нест, кредит намешавад, фақат 500,000 сомонӣ 45 квадрат метр доми 10 этажа хона дар 4 этаж аз уми канали Саудо ТВ занг занед. рақамҳои соҳибхона бачаҳо дар рӯи экрани шумо. оиди хона маълумоти праша мегирен. рақамҳо барои қабули реклама дар рӯи экран мебуранд. шояд ягон хона боша, мо навор мекунем, фурӯш намегузорем. ба хотири меҳнатҳое ки Саудо ТВ баъри шумо мекунад, лайкҳоро гузорен, дар канали мо подписатсия кунен, баъдан комментария кунен. хона ба нарх арзанда ё не? зинда бошем бачаҳои азиз. раҳмат ки моро тамошо мекунед.